HD Production. Масадқай хоки пой тумешам оча ҷонум ба и қадар ғами додам маракади ту калонум шаби дароз немишав мехести ту ай хов вала мегуфти моча бача ҷонум бики хов ба ҷое ки ҷангам кини мадафақа насият буд бача ҷонум калон шату и рӯзои масият буд барое ки ман надоштум падаре ки шодум кина бачам гуфта бияй курмара даро ғуш кина хаями хел гузашт рӯзо да ҳаёт дидам дард мара и қадар калон кад як дуои модар фақат мара мегуфт очам бача ҷонум ту калон ша соҳиби хонаву дар вазифадори калон ша оча ҷонум парвона ки инабин калон шидем баробари рӯзи сахт ба мактаб равон шидем зангулай занги охир садо метад да мактаб давадай додам истом нашидам беадаб бубахш мара оча ҷонум ки ӯ қадар анҷо додум ӯ қадар шабои дароз матуда хона додум то саҳара бедор будӣ да болои сари ма худо ҳазор солат кина соябони сари ма бубахш мара оча ҷонум ки ӯ қадар ранҷи додум ӯ қадар шавои дароз матуда хона додум то саҳара бедор будӣ да болои сари ма худо ҳазор солат кина соябони сари ма оча ҷон як дуомте ки ма имрӯз донишҷӯем да ватани ободи худои ма да фикри тоям ҳар саҳаре ки даст мерам оча ҷон ма ёд мекунам мегум тезтар кани кӯшам бо шишта фарёд мекунам ма ёд кардам оча ҷонам хандаҳои ширинта рамазон мегуфти биё нони гарми чакдонӣ да бачам камтар ёрдам бите биги бар то хонара майли гам нестай оча ҷон як дуо бите мара доим ду дасти нозукет ба тарафи осмон буд оча ту я фариштаи да осмони кабуд оча ҷони ма дигаи ма садқаи хоки поту рӯзе гапта нагирифтам ози садқа гапотам ози бугулу бой гапа мане намегум оча ма ба қадри ту расидам дидам надоран оча худо сабру тоқат бита да ҳамаи бародаро иди ҳашту муборак ба ҳаматон модаро бубахш мара оча ҷонум ки ӯ қадар анҷо додум ӯ қадар шабои дароз матуда хона додум то саҳара бедор будӣ да болои сари ма худо ҳазор солат кина соябони сари ма бубахш мара оча ҷонум ки ӯ қадар ранҷи додум ӯ қадар шавои дароз матуда хона додум то саҳара бедор будӣ да болои сари ма